артиш сипари боэътимод ва қувваи тавоноии кишвар аст. Хидмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ ба ҳар як ҷавони бонангу номус шараф аст. Барои ҳифзи марзу буми ватан омода бош. Барномаи матин бахшида ба рӯзи таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида мешавад. салом тамошобинони азиз ва ҳаводорони варзиш. айни ҳол мо ҳайати эҷодӣ дар клуби ҷумҳуриявии тирандозии варзиши ташкилоти мададгори мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорем ва тасмим гирифтем то шумораи навбатии барномаи матинро бо донишҷӯёни коллеҷи техникии технологӣ назди ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон манзуратон намоем. дӯстони азиз, инак мегузарем ба муаррифии иштирокчиён. иштирокчии якуми барнома Орзуи Саъдулло. Орзуи Саъдулло дар коллеҷи техникии технологии ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон таҳсил мекунад. Тарбияи ҷисмонӣ ва варзишро дӯст дошта, доимо ба обу тоб додани бадан машғул аст. Вай дар мусобиқаи тирандозӣ иштирок карда, мақоми сеюмро касб намуд. Дар сабқати вазнбардонӣ ширкатварзида ҷойи дуюмро соҳиб шуд. Номбурда ба варзиши сабук низ завқ дорад. Мехоҳад дар оянда дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон хизмат кунад. иштирокчии дуюм Ҷамшед Саидов. Ҷамшед Саидов донишҷӯи коллеҷи техникии технологии ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. Тарбияи ҷисмонӣ ва варзишро сармашқи кори хеш дониста, ба тирандозӣ, варзиши сабук ва гӯштини ҷудо майли беандоза дорад. Мавсуф дар мусобиқаи давидан ба масофаи 100 метр иштирок карда, зинаи дуюмро гирифт. Дар сабқати ҷаҳидан ба дарозӣ мақоми сеюмро касб намуд. орзу дорад то дар оянда дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳайси афсар кору фаъолият намояд. иштирокчии сеюми барнома Ҳамза Саидҳасанов. Ҳамза Саидҳасанов дар коллеҷи техникии технологии ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон таҳсил мекунад. Тарбияи ҷисмонӣ ва варзишро шиори доимӣ хеш медонад. Вай дар мусобиқаи тирандозӣ беҳтарин шуд. Дар сабқати давидан ба фосилаи 100 метр шаҳдии пирӯзиро чашид. Номбурда ба волейбол низ шавқ дорад. Мехоҳад дар оянда аз рӯи волейбол варзишгари касбӣ шавад. иштирокчии чоруми барнома Шукрулло Маҳмаҷонов. Шукрулло Маҳмаҷонов муҳассили коллеҷи техникии технологии ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. Тарбияи ҷисмонӣ ва варзишро дӯст дошта, доимо ба обу тоб додани бадан машғул аст. Ба футбол, волейбол ва варзиши сабук шавқ дорад. мавсуф дар мусобиқаи футбол ба гирифтани зинаи аввал даст ёфтааст. Дар сабқати волейбол лоиқи ҷойи дуюм гардид. Дар мусобиқаи нориҷакпартоӣ мақоми дуюмро соҳиб шуд. мехоҳад дар оянда дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон хизмат кунад. иштирокчии панҷуми барнома Аҳмад Мавлонзода. Аҳмад Мавлонзода дар коллеҷи техникии технологии ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон таҳсил мекунад. Тарбияи ҷисмонӣ ва варзишро сармашқи кори хеш дониста, ба футбол, волейбол ва варзиши сабук майли беандоза дорад. дар сабқати давидан ба фосилаи 100 метр шаҳдии пирӯзиро чашид. дар сабқати варзиши сабук зинаи дуюмро касб намуд. орзу дорад то дар оянда дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳайси афсар кору фаъолият намояд. ва ниҳоят иштирокчии охирин Кишвар Донаёршоев. Кишвар Донаёршоев дар коллеҷи техникии технологии ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон таҳсил мекунад. ба тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш шавқи зиёд дорад. дар мусобиқаи ҷаҳидан ба дарозӣ ҷойи аввалро касб кард. дар сабқати волейбол низ муваффақ шудааст. номбурда дар сабқати зеҳнӣ шоҳмод ва шашка ширкат варзида ҷойҳои дуюм ва якумро ба даст овардааст. мехоҳад дар оянда дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон хизмат кунад.
дӯстони азиз, инак мегузарем ба муаррифии ҳайати ҳакамон. Капитан Шарипов Манучер, раиси ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиаи шаҳри Душанбе. Баҳрулло Насимов, лейтенанти калон, муовини сардори клуби ҷумҳуравии варзишии тирандозии ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон. Нуралӣ Ҳиматов, лейтенант сардори минтақаи тирпаронии клуби ҷумҳуравии варзишии тирандозии ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон. дӯстони азиз, шарти аввали барнома тирандозӣ мебошад. беҳтараш таваҷҷӯҳ мекунем ба ин шарт. дӯстони азиз, инак шарти аввали барномаи матн оғоз гардид ва акнун мебинем ки иштирокчии аввали барнома барои шарти якуми барномаро иҷро намудан омодагӣ мебинад ва сараввал дар ин ҷо махсусан тарзи яъне қоидаи тирпарониро ба онҳо мефаҳмонанд ва сипас онҳо метавонанд ки 5 тирро холӣ намоянд. албатта сараввал 3 тири санҷишӣ холӣ мекунанд ва сипас 5 тири амалии ҳисобиро метавонанд ки холӣ намоянд. акнун мебинем дӯстони азиз, дар шарти аввали барномаи матн иштирокчиён то кадом андоза азудаи иҷрои ин шарт мебароянд. гуфтам ба маврид аст ки ин иштирокчиён яъне донишҷӯёни коллеҷи техникии технологӣ мебошанд ки маҳз дар ҳамин клуби ҷумҳуравии варзишии тирандозии ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон машқу тамрин мекунанд. ва мо низ дӯстони азиз итминони комил дорем ки онҳо азудаи иҷрои тирпаронӣ ба хубӣ мебароянд ва аввалин тири санҷишии худро холӣ намуд. акнун ду имконияти дигар дорад ва пас аз ду имконият акнун 5 тире ки ба ҳар як иштирокчӣ муқаррар карда шудааст, онҳо метавонанд ки 5 тирро бе ягон хатогӣ ба нишон расонанд. дӯстони азиз, ёдовар мешавем ки барномаи матн бо дастгирии ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиаи шаҳри Душанбе дар якҷоягӣ бо клуби ҷумҳуравии варзишии тирандозии ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон манзури шумо гардида истодааст. дӯстони азиз, акнун дар ин ҷо ҳайати ҳакамон тирҳои холӣ намудаи иштирокчиро аз наздик аз назар мегузаронанд. дӯстони азиз, дар ин ҷо ҳайати ҳакамон тирҳои санҷишӣ орзуи Саъдуллоро аз назар гузаронданд, албатта бенатиҷа хотима ёфт. акнун ин дӯстони азиз албатта он қадар муҳим нест барои яъне ба назар гирифтан, яъне барои баҳогузорӣ. аз ҳама муҳим ана ҳамин 5 тире ки айни ҳол ба орзуи Саъдулло муқаррар шудааст, ин 5 тир муҳим аст ва кӯшиш намояд ки бояд 5 тири худро бе ягон хатогӣ ба ана ҳамин нишон расонад. аз рӯи ҳар як тири холӣ намудаи ӯ дар ин ҷо довар ва ҳайати ҳакамон метавонанд ки баҳогузорӣ намоянд. мебинем ки аллакай тирҳои худро пур карда истодааст, омода аст барои тирхолӣ намудан. мутаваҷҷеҳ мешавем бинандагони гиромӣ, лаҳзаи муҳим фаро расид. барои орзуи Саъдулло аллакай тири аввалини худро холӣ намуд. 4 тири дигар, яъне 4 имконияти дигар дар пеш аст. орзуи Саъдуллоро зарур аст ки бояд шитоб накунад, бо диққат мутаваҷҷеҳ бошад дар ҳолати тирпаронӣ, чун дӯстони азиз албатта ҳар як нафар вақте ки силои пневматикиро ба даст мегирад, бояд кӯшиш намояд ки ана ҳамин тирҳои худро дуруст ва дақиқ ба нишон расонад. гуфтам ба маврид аст ки ин силое ки иштирокчиён истифода намуда истоданд, силои пневматикӣ мебошад. қутри милаш 4,5 мм аст. албатта ин сило маҳз барои ана ҳамин
мусобиқаҳо миёни мактабҳо, миёни коллеҷҳо ва миёни донишгоҳҳо мебошад, ки дар ин мусобиқаҳо метавонанд ки донишҷӯён ва донишҷӯёни коллеҷу донишгоҳҳо мусобиқаҳоро маҳз бо ҳамин силоҳи пневматикӣ гузаронанд. хуб, тири навбатиро мебинем, бинандагони гиромӣ. ҳар як амали орзуи саъдуллоро довар ва ҳайати ҳакамон ба назар мегиранд. орзуро зарур аст, ки бояд бе ягон хатогӣ аз ӯҳдаи иҷрои шарт ба хубӣ барояд. акнун дӯстони азиз, 5 тирро орзуи Саъдулло холӣ намуд ва айни ҳол ҳайати ҳакамон ва довар аз назар мегузаронанд, ки то кадом андоза орзуи Саъдулло 5 тири худро ба ҳадаф расонидааст. дӯстони азиз, орзуи Саъдулло аз 5 тири холӣ намудаи худ соҳиби 15 хол гардид. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Ҷамшед Саидов. бинандагони гиромӣ, акнун барномаи матнро идома медиҳем. иштирокчии дуюми барнома Ҷамшед Саидов аст ва мебинем, ки Ҷамшед Саидов назар ба ҳарифони худ чӣ гуна ҳунару истеъдоди худро дар тирпаронӣ нишон медиҳад. акнун мебинем, ки сараввал Ҷамшед Саидов 3 тири санҷиширо ба ҳадаф мерасонад ва сипас метавонад, ки 5 тири амалиҳисобиро ба нишон расонад. хуб, мутаваҷҷеҳ мешавем дӯстони азиз, албатта барои Ҷамшед Саидов ин як тамрин аст. аллакай як тири худро холӣ намуд, ду имконияти дигар дорад. бори дигар ёдрас мешавем, ки масофа 10 метрро ташкил медиҳад. иштирокчиён бо силоҳи пневматикӣ қутри милаш 4,5 миллиметр шартро иҷро намуда истодаанд. яъне онҳо тирпаронӣ карда истодаанд. акнун тири дуюми худро холӣ намуд, як имконияти дигар дорад Ҷамшед Саидов. ӯ мебинем, ки ба нишон мегирад ва сипас тири сеюмини худро Ҷамшед холӣ мекунад. аллакай дӯстони азиз, 3 тири санҷиширо холӣ намуд Ҷамшед Саидов ва дар ин ҷо довар аз назар мегузаронад, ки чӣ гуна 3 тири худро ба ҳадаф расонидааст ва баъд аз ин метавонад, ки довар ва ҳайати ҳакамон барои ӯ иҷозат бидиҳанд, то 5 тири амалиҳисобиро холӣ намояд. пас аз чанд лаҳза муайян мегардад натиҷаи нишондодаи Ҷамшед Саидов. инак дӯстони азиз, акнун дар ин ҷо ҳайати ҳакамон иҷозат доданд барои 5 тири амалиҳисобӣ ба Ҷамшед Саидов. акнун Ҷамшед Саидовро зарур аст, ки бояд ҳар як тири худро эҳтиёткорона дуруст ва дақиқ ба нишон расонад, чунки ин тирҳо барои ӯ муҳим аст ва аз рӯи ҳар як тири холӣ намудаи худ метавонад, ки имтиёз ба даст биёрад. аллакай тири якумини худро холӣ намуд Ҷамшед. инак мебинем, ки тири дуюмро пур мекунад ва сипас метавонад, ки боз тирпарониро идома бидиҳад. дӯстони азиз, албатта донишҷӯёни коллеҷи техникии технологии ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон албатта бо ин амал, яъне бо тирпаронӣ, бо варзиши тирандозӣ машқу тамрин мекунанд. аз ҳар як қоидаи ин намуди варзиш, яъне варзиши тирандозӣ онҳо бохабар ҳастанд ва фикр мекунанд, ки барои онҳо на чандон мушкил аст тирпаронӣ ва чунки дар ин коллеҷ махсусан клуби ҷумҳуриявии варзиши тирандозии ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолият мекунад, ки дар ин ҷо мутахассисони ин соҳа, мутахассисони бо таҷриба фаъолият мекунанд ва
ба донишҷӯён нозукиҳои тирандозӣ яъне тирпарониро меомӯзонанд. акнун мебинем ки пас аз чанд лаҳза муайян мегардад натиҷаи нишон додаи Ҷамшед Саидов то кадом андоза 5 тири худро ба нишон расонидааст. албатта дӯстони азиз, барномаи матн бахшида ба рӯзи таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида шудааст. Ҷамшед Саидов аз 5 тири амалии ҳисобии худ тавонист ки соҳиби 34 хол гардад. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Ҳамза Саидҳасанов. акнун мебинем ки аввалин тири санҷишии худро пур мекунад. ва дӯстони азиз, албатта ҳар як намуди варзиш ба худ як қоидае дорад. бояд ҳар як нафар кӯшиш намоянд ки қоидаи ин ё он намуди варзишро дуруст ва дақиқ риоя намоянд. аввалин тири санҷишии худро холӣ намуд, акнун дуюм тирро пур мекунад. барои Ҳамза Саидҳасанов ин як имконияти васеъ аст, чун то 5 тири амалии ҳисобиро холӣ намудан ӯ метавонад ки яъне қувваи худро дар ана ҳамин 3 тири санҷишӣ бисанҷад. инак дӯстони азиз, тири сеюми санҷиширо холӣ мекунад ва пас аз 3 тири санҷишӣ метавонад ки 5 тири амалии ҳисобиро яъне ба ҳадаф расонад. акнун нишонро наздик меоранд ва дар ин ҷо ҳайати ҳакамон аз назар мегузаронад ки то кадом андоза тавонистааст Ҳамза Саидҳасанов 3 тири санҷиширо ба ҳадаф расонидааст. дӯстони азиз, таваҷҷӯҳ намоед ба маҳорати тирандозии Ҳамза Саидҳасанов ки чӣ гуна 5 тири муқаррарнамударо ба ҳадаф мерасонад. аввалин тири худро пур намуд ва акнун омода аст барои тирандозӣ. бори дигар хотиррасон мекунем ки масофа 10 метрро ташкил медиҳад. варзишгарон бо силои пневматикии қутри милаш 4,5 миллиметр тирандозӣ карда истодаанд. албатта дӯстони азиз, фикр мекунам ки нишон барои онҳо хурдтар аст ва барои ба ана ҳамин нишон тирро расонидан, яъне ба ҳадаф расонидан, бояд ҳар як варзишгар маҳорати хуби тирандозӣ дошта бошад. аллакай тири дуюмро холӣ намуд. сеюмин тир аст, бинандагони гиромӣ. инак мутаваҷҷӯҳ мешавем, бинандагони гиромӣ, чӣ гуна тири навбатиро ба ҳадаф мерасонад Ҳамза. ду имконияти дигар дорад. ду имконияти дигарро бояд Ҳамза кӯшиш намояд ки эҳтиёткорона дуруст ва дақиқ иҷро намояд. дӯстони азиз, албатта мо боварӣ комил дорем ки Ҳамза Саидҳасанов то як андозае кӯшиш мекунад ки аз ин 5 тири муқарраршуда самаранок истифода намояд. инак тири ниҳоиро мебинем чӣ гуна ба ҳадаф мерасонад. акнун дӯстони азиз, нишонро наздик оварда ва дар ин ҷо ҳайати ҳакамон аз назар мегузаронанд ки чанд тири Ҳамза Саидҳасанов ба нишон расидааст. Ҳамза Саидҳасанов аз 5 тири худ тавонист ки соҳиби 17 хол гардад. навбати Шукрулло Маҳмаҷонов фаро расид. инак дӯстони азиз, Шукрулло Маҳмаҷонов тири аввалини санҷишии худро пур карда истодааст ва
бибинем ки чӣ гуна ин тири аввалин худро ба нишон мерасонад. ҳар як ана ҳамин тарзи доштани силои пневматикӣ, тарзи тирро холӣ намудан, тарзи тирро пур кардан ба худ як қоидае дорад. Бинандагони гиромӣ, албатта ин донишҷӯён аллакай ин қоидаҳоро хуб медонанд, зеро онҳо дар маҳз дар ҳамин коллеҷи техникии технологии ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон таҳсил мекунанд. ва бинандагони гиромӣ, ду тири санҷиширо холӣ намуд, як тири дигар мондааст. бинандагони гиромӣ, се тири санҷиши худро холӣ намуд Шукрулло Маҳмаҷонов. акнун аз назар мегузаронад дар ин ҷо довар ва ҳайати ҳакамон чӣ гуна тирҳои худро ба нишон расонидааст. дӯстони азиз, акнун дар ин ҷо ҳайати ҳакамон ба Шукрулло Маҳмаҷонов иҷозат доданд то 5 тири муқарраршударо ба нишон расонад. аввалин тири худро пур карда истодааст Шукрулло Маҳмаҷонов. ва дӯстони азиз, бори дигар хотиррасон менамоем ки масофа 10 метрро ташкил медиҳад. иштирокчиён бо силои пневматикии қутри милаш 4,5 мм тирандозӣ карда истоданд. инак як тири худро холӣ намуд. имконияти навбатиро мебинем. ҳар як тире ки иштирокчиён холӣ менамоянд, барои онҳо бениҳоят як нақши калонро мебозад, зеро метавонад ки як тир тақдири иштирокчиро, яъне тақдири варзишгаро дар ин шаҳр пурра ҳал намояд. дар ҳолате ки иштирокчиён аз миёни ин иштирокчиён нафаре ки тири худро ба ҳамин нуқтаи асосии нишон расонад, аз ҳама имтиёзи зиёд, яъне аз ҳама холи баландро метавонад ки соҳиб гардад. дӯстони азиз, аллакай 5 тирро холӣ намуд Шукрулло Маҳмаҷонов. акнун дар ин ҷо боз ҳам чун ҳамешагӣ ҳайати ҳакамон санҷиш мекунанд тирҳои холӣнамудаи Шукрулло Маҳмаҷоновро ки то кадом андоза тирандозӣ кардааст. Шукрулло Маҳмаҷонов аз 5 тири расонидаи худ соҳиби 27 хол гардид. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Аҳмад Мавлонзода. дӯстони азиз, Аҳмад Мавлонзода шартро идома медиҳад. бори дигар ёдорас мешавем ки шарти аввали барномаи матин аст ки дар ин шарт иштирокчиён тирандозӣ мекунанд ва ногуфта намонад ки ин иштирокчиён албатта донишҷӯёни коллеҷи техникии технологии ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон дар бисёр мусобиқаҳо, аз ҷумла мусобиқаҳои давидан ба масофаи 100 метр, аз ҷумла дар мусобиқаҳои ки дар анамин дохили коллеҷи техникии технологии ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор шудааст, борҳо иштирок намуданд ва соҳиби ҷойҳои намоён гаштанд. албатта ҳамзамон дар намуди шоҳмод ва шашка дар мусобиқаҳои волейбол, футбол низ онҳо иштирок намуда сазовори ҷойҳои намоён гаштанд.
ва дӯстони азиз хотиррасо менамоем ки бори дигар иштирокчиён аз масофаи 10 метр бо силои пневматикии хутри милаш 4,5 мм тирандозӣ карда истодаанд. бори дигар ёдрас мешавем ки шарти аввали барномаи матин аст ки дар ин шарт иштирокчиён тирандозӣ мекунанд. ҳамин тавр бинандагони гиромӣ 5 тири муқарраршударо холӣ намуд. аҳмад мавлозода тавонист ки аз 5 тири холӣ намудаи худ соҳиби 33 имтиёз гардад. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати кишвар Донаюр Шоев. акнун мебинем ки тирҳои худро чӣ гуна ба ҳадаф мерасонад. ва мебинем ки назар ба дигар ҳарифони худ кишвар Донаюр Шоев бисёр лаҳзаи тӯлонӣ нишонро аз назар гузаронида ва сипас тирро холӣ мекунад. ин ҳам як амали хуб аст. дӯстони азиз, акнун ба кишвар Донаюр Шоев иҷоза доданд то 5 тири амали ҳисобиро ба ҳадаф расонад. акнун мебинем ки чӣ гуна ин тирҳоро истифода мекунад, чӣ гуна ин тирҳоро холӣ мекунад. лаҳзаи тӯлонӣ дӯстони азиз яъне ба нишон мегирад ва баъдан тирро холӣ мекунад. аллакай як тирро холӣ намуд иштирокчиҳои барнома. акнун имконияти навбатиро мебинем. имконияти навбатиро мебинем ки кишвари Донаюр Шоев чӣ гуна ба ҳадаф мерасонад. ду тири худро аллакай холӣ намуд. се имконияти дигар дар пеш аст. шояд тавонад ки ана ҳамин варзишгар натиҷаи баланд нишон медиҳад, яъне тавонад ки аз ҳарифони худ боз ҳам пешсаф гардад. ин ҳама дӯстони азиз пас аз чанд лаҳза муайян мегардад. тири навбатии худро пур мекунад ва акнун мебинем ки боз ҳам тирандозиро идома медиҳад. дӯстони азиз, бори дигар ёдрас мешавем ки масофа 10 метрро ташкил медиҳад ва иштирокчиён аз масофаи 10 метр тирандозӣ намуданд. ин иштирокчии ниҳоӣ аст ва пас аз чанд лаҳза ғолиби шарти аввали барномаи матин муайян мегардад.
خب تیری نوبتی رو میبینیم دوستان عزیز. همینطور دوستان عزیز 5 تیر علاقه کشور دونایورشویف خالی نمود. اکنون هیئت یکمون در اینجا از نظر میگذارند که چگونه این ورزشگر تیراندازی کرده است. دوستان عزیز کشور دونایورشویف از 5 تیر خالی نموده خود صاحب 40 خال گردید و همینطور در این شرط غالبیت صفر رو به دست آورد. шарти аввали барнома аз тирпаронӣ оғоз ёфт. Дар байни иштирокчиён кишвар Донайуршоев натиҷаи беҳтар нишон дода садри ҷадвалро касб намуд. Ҷамшед Саидов дар зинаи дуюм қарор гирифт. Аҳмад Мавлонзода ба сегонаи беҳтаринҳо шомил шуд. دوستان عزیز اینک رسیدیم به شرط دومی برنامه. شرط نوبتی با قسم‌های نوپورا جدا و جمع کردن سلاح آتشفشانی کلاشنیکوف میباشد. اینک دوستان عزیز با اشتراک داور شرط نوبتی آغاز گردید. اکنون میبینیم ارزوی سعدالله سراول تیردان رو جدا نمود و تیرپرانی سنجشی رو اجرا نمود. پس از این سومبا رو از سلاح جدا کرد. سرپوشی میلقوتی رو و همزمان مکانیزم برگرداننده رو جدا نموده و پس از این میبینیم که قلان و قلاندان رو جدا نمود. اکنون قبور گازی رو جدا نمود. اصلا میگوییم و ارزوی سعدالله رو ضرور است که باید زودتر باشد، زیرا غالب از روی وقت معین میگردد. هر یک نفری که در مدت کوتاه سلاح آتش‌نشانی کلاشنیکوف رو با قسم‌های نوپورا جدا و جمع میکند، در مدت کوتاه میتواند که غالبیت صفر رو به دست بیارد. او میبینیم که قلنگ و قلاندان رو نصب نموده با جایش نصب میکند و بعد از این او رو ضرور است که مکانیزم برگرداننده رو نصب کند. خب در اینجا میبینیم که با مشکلی روبرو میشود ارزوی سعدالله. او رو ضرور است که باید زودتر باشد چون که وقت سپری شده است. در اینجا داور با او کمی کمک میکند، هیچ باکی نیست و اکنون میبینیم که یک مشکلی زیاد با او روبرو شد و از این مشکلی علاقه او رهایی یافت. مکانیزم برگرداننده رو نصب نمود و سپس سرپوش میلقوتی رو با جایش نصب میکند. خب ببینیم که در اینجا ارزوی سعدالله باز هم به خطاگی رو داد. درست این سرپوش میلقوتی رو نصب نکرد. علاقه میبینیم که در اینجا تیرپرانی سنجشی رو اجرا نمود و بعد از این سومبا رو به جایش نصب کرد و آخرین باشد تیردان رو. احسن میگوییم. ارزوی سعدالله توانست که در مدت 2 دقیقه و 14 ثانیه سلاح آتش‌فشانی کلاشنیکوف رو با قسم‌های نوپورا جدا و جمع نماید. توجه میکنیم با مهارت جمشید سعیدوف. اینک با اشتراک داور جمشید سعیدوف تیردان رو جدا نمود. تیرپرانی سنجشی رو همزمان اجرا کرد. میل سومبا رو جدا میکند. احسن میگوییم و بعد از این سرپوشی میلقوتی رو همزمان مکانیزم برگرداننده رو جدا نمود. احسن میگویم. اکنون قلان رو از قلاندان جدا میکند و بعد از این байрақча رو برداشته قبور گازی رو جدا نمود. اکنون میبینیم که باز قسم‌های نوپورا رو جمع میکند. او رو ضرور است که باید در مدت کوتاه همه این قسم‌های نوپورا رو جمع نموده از زوده اجرای شرط به خوبی برآید و در رفت اجرای شرط باید شتاب نکند. با دقت هر یک قسم‌ها رو با جایش درست و دقیق نصب کند. خب در اینجا میبینیم که جمشید سعیدوف هم کمی با مشکلی دوچار شد مثل ارزوی سعدالله و ما باوری داریم که از این مشکلی به خوبی رهایی می‌یابد. اکنون مکانیزم برگرداننده رو با جایش نصب میکند. بعد از این سرپوش میلقوتی رو
بعد از سرپوش میلقوطی میل سومبا رو به جایش نصب میکند. الکی میبینیم که نزدیک شده است. پس از چند لحظه او شرط رو به انجام میرسوند. همینطور میل سومبا رو به جایش گذاشت و بعد از این تیردون رو و بعد از این ضرور است که محافظک رو محکم نماید. دوستان عزیز، اجرای شرط جمشید سعیدوف 1 دقیقه و 30 ثانیه رو تشکیل نمود. توجه میکنیم به مهارت حمزه سعید حسنوف. اینک با شکل داور حمزه سعید حسنوف شرط رو شروع نمود. تیردون رو جدا کرد و بعد از تیردون تیرپرونی سنجشی او رو ضرور است که باید قاعده این شرط رو قاعده ها رو درست و دقیق رعایت نماید. و اکنون میبینیم که پس از این سرپوش میلقوطی رو و بعد از سرپوش میلقوطی مکانیزم برگردوننده رو جدا نمود. قبور گازی رو باید جدا نماید. البته دوستان عزیز، وقت سپری شده است. باید در مدت کوتاه با قسم های ناپورا سلاح آتش فشانی رو جدا نماید. الکی قسم ها رو الکی سلاح رو با قسم ها جدا نمود. بعد از این باز قسم های ناپورا رو جمع میکند. دوستان عزیز، البته هر یک نفر باید از روی اجرای همین قاعده ها به خوبی برآید. البته هر یک خواننده و دانشجویان در درس های دفاع حربی البته من باوری دارم که این عمل ها رو اجرا میکنند. او میبینیم که سومین اشتراکچی است که در گذاشتن قولان با مشکلی روبرو می شود. وقت سپری شده است و رو ضرور است که باز هم کوشش نماید که در مدت کوتاه این عمل رو اجرا نماید. مکانیزم برگردوننده رو اکنون به جایش نصب میکند. زودتر باشید وقت سپری شده است. باید هر یک نفر در مدت کوتاه این عمل رو اجرا نمایند. اکنون سرپوش میلقوطی رو گذاشت به جایش و بعد از سرپوش میلقوطی باید میل سومبا رو به جایش نصب نماید. و دوستان عزیز، در اینجا میبینیم که داور کمی با او کمک میرسوند. دوستان عزیز، البته در اینجا میبینیم که الکی کوشش کرده است که سرپوش میلقوطی رو به جایش نصب کند. پس از سرپوش میلقوطی میل سومبا رو به جایش گذاشت. اکنون میبینیم که در اینجا تیردون رو باید به جایش نصب کند. دوستان عزیز، حمزه سعید حسنوف به خطاگی‌های زیاد رو داد و اجرای عمل او 3 دقیقه و 37 ثانیه رو تشکیل نمود. توجه میکنیم به مهارت شکرالله محمدجانوف. دوستان عزیز، شکرالله محمدجانوف عمل مذکور رو اجرا میکند. اکنون میبینیم که تیرپرونی سنجشی رو اجرا نمود و بعد از این میل سومبا رو از سلاح جدا کرد. اکنون میبینیم که مکانیزم برگردوننده رو جدا کرد. احسن میگوییم، بسیار خیلی خوب از اوده اجرای شرط به خوبی برآمده است. باید هر یک نفر همین گونه با صورت بلند سلاح آتش فشانی کلاشینکوف رو با قسم‌های ناپورا جدا نماید. خب میبینیم که اکنون بعد از این قبور گازی رو به جایش نصب کرد و بعد از قبور گازی قولنگ رو به قولندون نصب میکند. زودتر باشید وقت سپری شده است. دوستان عزیز، غالب از روی وقت معین میگردد. احسن میگوییم، به نهایت خیلی خوب شرط رو اجرا کرده است. او رو ضرور است که باید شتاب نکند. احسن الکی میل سومبا رو میگذارد و پس از میل سومبا باید محافظک رو محکم نموده. پس از این تیردون رو با جایش نصب میکنه. اجرای شرطی شکرالله محمدجانوف 1 دقیقه و 12 ثانیه رو تشکیل نمود. توجه میکنیم به مهارت احمد مولوزاده.
инак Аҳмад Мавлонзодаро мебинем дӯстони азиз. Аллакай тирдонро ҷудо намуд. Тирпаронии санҷиширо бояд иҷро намояд. аҳсан мегӯем ва баъд аз ин милсумаро аз силоҳ ҷудо кард. акнун мебинем ки сарпӯши милқутиро ҷудо мекунад. баъд аз ин механизми баргардонандаро қуланг ва қулангдорро бояд ҷудо намояд. аҳсан мегӯем. зудтар бошед. қубури газиро ҷудо намуд. аллакай силоҳро ба қисмои нопура ҷудо кард ва мебинем ки ҳамин қисмои нопураро бояд ҷамъ намояд. қулангро ба қуландон мегузорад ва ба ҷои муайяншудаи силоҳ бояд насб кунад. аҳсан мегӯем. ба Аҳмад Мавлонзода механизми баргардонандаро ба ҷояш насб кард ва баъд аз ин сарпӯши милқутиро ба ҷояш насб мекунад. зудтар бошед ва бо диққат таваҷҷӯҳ намоед ба ҳар як нозикиҳои ин қисмҳои силоҳ. акнун милсумиро ба ҷояш насб мекунад ва баъд аз ин тирпаронии санҷишӣ. акнун тирдонро ба ҷояш гузошт. дӯстони азиз, Аҳмад Мавлонзода амали мазкурро тавонист ки дар муддати 1 дақиқаву 29 сония иҷро намояд. навбати Кишвар Донаёршоев фаро расид. инак Кишвар Донаёршоев шартро яъне силоҳи оташфишониро ба қисмои нопура ҷудо мекунад. Кишвар Донаёршоев дар шарти аввали барнома ғолибияти софро ба даст оварда буд. акнун мебинем ки дар ин шарт оё метавонад натиҷаи қаблии хешро такрор намояд. милсумаро бояд ҷудо кунад. зудтар бошед, зеро вақт сипарӣ шуда истодааст ва баъд аз ин механизми баргардонанда қуланд ва қуландонро ҷудо мекунад. аҳсан мегӯем. акнун баъд аз ин қубури газӣ аллакай силоҳро ба қисмҳои нопура ҷудо намуд. боз қисмҳои нопураро ҷамъ мекунад. қуландро ба қуландон гузошт. зудтар бошед. ва мо мебинем ки дар ин шарт Кишвар Донаёршоев суръаташ на чандон баланд аст. механизми баргардонандаро акнун ба ҷояш насб кард ва баъд аз ин сарпӯши милқутиро мегузорад. зудтар бошед ва мебинем ки дар ин шарт на он қадар фаъол аст Кишвар Донаёршоев, чун дар шарти аввали барнома бисёр фаъол буд ва тавонист ки ғолибияти софро дар шарти қаблии барнома ба даст овард. вақт сипарӣ шуда истодааст. бояд ҳар як сонияро самаранок истифода намояд Кишвар Донаёршоев. зудтар бошед. хуб, дар ин ҷо довар ба ӯ кӯмак мерасонад. акнун пас аз сарпӯши милқутӣ милсумаро ба ҷояш насб мекунад. зудтар бошед. тирпаронии санҷиширо бояд иҷро намояд ва пас аз ин ва дар ин ҷо мебинем ки ба хатогиро дод Кишвар Донаёршоев. ӯро зарур аст ки бояд ин хатогиҳоро ислоҳ намояд. бовари комил дорем ки кӯшиш менамояд ки дар оянда боз ҳам нозикиҳои инро ба хубӣ аз худ намояд. бинандагони гиромӣ, Кишвар Донаёршоев амали мазкурро дар муддати 3 дақиқаву 45 сония иҷро намуд ва ҳамин тавр дар ин шарт Шукрулло Маҳмадҷонов ғолиб омад. дар шарти дуюм тағйирот ба назар расид. акнун якбола се иштирокчӣ Аҳмад, Ҷамшед ва Шукрулло соҳиби 17 холе шуданд. Кишвар бо 17 имтиёз дар ҷои чорум, баъдан Орзу ва Ҳамза мавқеъ гирифтанд.
дӯстони азиз, инак расем ба шарти сеюми барнома. Шарти навбатӣ пӯшидани ниқоби зидди газӣ мебошад, ки ғолиб аз рӯи вақт муайян мегардад. Барои иҷрои ин шарт орзуи $100-ро даъват мекунем. инак дӯстони азиз, бошад ки довар шарти навбатӣ оғоз гардид. Акнун мебинем ки орзуи $100 дар муддати чанд сония ин амалро иҷро мекунад. дӯстони азиз, иҷрои шарти орзуи $100 6 сонияро ташкил намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Ҷамшед Саидов. дӯстони азиз, бошад ки довар акнун мебинем ки Ҷамшед Саидов дар муддати чанд сония ниқоби зидди газиро мепӯшад. дӯстони азиз, иҷрои шарти Ҷамшед Саидов 5 сонияро ташкил намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Ҳамза Саидҳасанов. тамошобинони азиз, акнун мебинем ки Ҳамза дар муддати чанд сония ниқобро мепӯшад. дӯстони азиз, Ҳамза Саидҳасанов натиҷаи Ҷамшед Саидовро такрор намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати иштирокчии чорум. акнун Шукрулло Маҳмаҷоновро мебинем. дӯстони азиз, зудтар бошед, зудтар бошед. дӯстони азиз, Шукрулло Маҳмадов натиҷаи Ҳамза Саидҳасановро такрор намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Аҳмад Мавлонзода. инак мебинем ки Аҳмад Мавлонзода дар муддати чанд сония амали мазкурро иҷро мекунад. дӯстони азиз, Аҳмад Мавлонзода амали мазкурро дар муддати 5 сония иҷро намуд. навбати Кишвар Донаёршоев фаро расид. инак Кишвар Донаёршоевро мебинем. дӯстони азиз, дӯстони азиз, Кишвар Донаёршоев амали мазкурро дар муддати 6 сония иҷро намуд ва аз сабабе ки дар ин шарт 4 нафар иштирокчиён Ҷамшед, Ҳамза, Аҳмад ва Шукрулло натиҷаи якхела нишон доданд, ҳайати ҳакамон ба хулосае омад, то ба ҳар чори онҳо имтиёзи якхела бидиҳад. баъди хотимаёбии шарти сеюм низ Аҳмад, Ҷамшед ва Шукрулло ба мисли шарти қаблӣ дорои имтиёзҳои якхела буда мақомҳои ифтихориро касб карданд. айни ҳол онҳо 27 холӣ дар ихтиёр доранд. кишвар дар ҷои чорум, баъдан Орзу ва Ҳамза қарор мегиранд. бинандагони гиромӣ, инак расидем ба шарти чоруми барномаи матн. шарти навбати арғамчин барои мебошад, ки баландии арғамчин 6 метрро ташкил медиҳад. барои иҷрои ин шарт орзуи $100-ро даъват мекунем. инак дӯстони азиз, бо ишораи довар орзуи $100 шарти навбатиро оғоз намуд. акнун мебинем ки бо суръати баланд ба арғамчин мебарояд. албатта ғолиб аз рӯи вақт муайян мегардад. офарин мегӯем. дӯстони азиз, иҷрои шарти орзуи $100 10 аз 169 сонияро ташкил намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Ҷамшед Саидов. бинандагони гиромӣ, ёдрас мешавем, ки барномаи матн дар якҷоягӣ бо раёсати рушди варзиши техникӣ ва ҳарби амалии Кумитаи марказии ташкилоти ҷамъиятии мададгурии мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор шуда истодааст. иҷрои шарти Ҷамшед Саидов 10 аз 163 сонияро ташкил намуд. навбати Ҳамза Саидҳасанов фаро расид. инак Ҳамзаро мебинем. бисёр бо суръати баланд ба арғамчин мебарояд. аҳсан мегӯем. бисёр як варзишгари зираку ҳушёр. зудтар бошед, зудтар бошед. аҳсан. иҷрои шарти Ҳамза Саидҳасанов 11 аз 131 сонияро ташкил намуд. навбати Шукрулло Маҳмаҷонов фаро расид. инак Шукрулло Маҳмаҷоновро мебинем. бинандагони гиромӣ, дар муддати чанд сония ба арғамчин мебарояд. бори дигар хотиррасон мекунем, ки баландии арғамчин 6 метрро ташкил медиҳад. дӯстони азиз, иҷрои амали Шукрулло Маҳмаҷонов 14 сонияро ташкил намуд. навбати Аҳмад Мавлонзода фаро расид. инак дӯстони азиз, иштирокчии навбатиро мебинем.
зудтар бошед, зудтар бошед. иҷрои амали аҳмад мавлонзода 10:41 сонияро ташкил намуд. навбати кишвар Донаёршоев фаро расид. инак кишвар Донаёршоевро мебинем. бинандагони гиромӣ, хуб хело хуб амали мазкурро иҷро карда истодааст. дӯстони азиз, иҷрои амали кишвар Донаёршоев 14:37 сонияро ташкил намуд ва ҳамин тавр дар ин шарт аҳмад мавлонзода ғолиб омад. дар шарти чоруми барнома тағйирот ба назар расид. акнун аҳмад мавлонзода садрнишин шуд. ҷамшед саидов бо як ҳол камтар дар зинаи дуюм қарор гирифт. шукрулло маҳмадҷонов ба сегонаи беҳтаринҳо шомил аст. орзуи саъдулло натиҷаро беҳтар карду ба мақоми чорум баромад. дӯстони азиз, инак расидем ба шарти ниҳоии барнома. шарти навбати вазнбардорӣ мебошад. ана ҳамин таҷҳизоти варзишиеро ки шумо мебинед 16 килограмм вазн доранд ва барои иҷрои ин шарт орзуи саъдуллоро даъват мекунем. бо ишораи довар аллакай орзуи саъдулло таҷҳизотро ба даст гирифт. акнун мебинем ки чанд маротиба ин амалро иҷро мекунад. бори дигар хотиррасон мекунем ки барномаи матн бо дастгирии кумитаи марказии ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиаи шаҳри душанбе баргузор шуда истодааст. иҷрои амали орзуи саъдулло 31 маротибаро ташкил намуд. навбати ҷамшед саидов фаро расид. инак ҷамшед саидовро мебинем. бинандагони гиромӣ чанд маротиба амали мазкурро иҷро мекунад. албатта иҷрои ин амал барои обу тоб додани бадан бениҳоят таъсири мусбат мерасонад. мушакҳои дастро пурқувват месозад ва ҳар як нафар бояд барои обу тоб додани бадани худ барои ба варзиш машғул шудан ин амалҳоро иҷро намоянд. иҷрои амали ҷамшед саидов 15 маротибаро ташкил намуд. навбати ҳамза саидҳасанов фаро расид. хуб мебинем ки ҳамза шартро иҷро карда истодааст. аҳсан мегӯем. бори дигар хотиррасон мекунем ки иҷрои ин амал озод аст барои иштирокчиён. ҳар як нафар метавонад ки мувофиқи қуввау нерӯи худ ин амалро иҷро намояд. дӯстони азиз, иҷрои амали ҳамза саидҳасанов 24 маротибаро ташкил намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати шукрулло маҳмадҷонов. инак шукрулло маҳмадҷоновро мебинем. чанд маротиба амали мазкурро иҷро мекунад. бори дигар ёдрас мешавем ки таҷҳизоти варзишӣ 16 килограмм вазнро ташкил медиҳад. бинандагони гиромӣ, шукрулло маҳмадҷонов амали мазкурро 5 маротиба иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди аҳмад мавлонзода.
аҳсан мегӯем ба аҳмад мавлонзода хеле хуб амали мазкурро иҷро карда истодааст. маълум аст ки бо қоидаҳои ин намуди амал шинос аст ва бояд ӯ қаду қомати худро рост нигоҳ дошта баъдан амали мазкурро иҷро кунад. дар инҷо каме ба хатогиам роҳ дод. фикр мекунам ин хатогиҳо аз мадди назари ҳайати ҳакамон дур намеёвад. ва мебинем ки кӯшиш карда истодааст ки натиҷаи баланд нишон медиҳад. иҷрои амали аҳмад мавлонзода 25 маротибаро ташкил намуд. навбати кишвар Донаёршоев фаро расид. инак мебинем кишвар Донаёршоев чанд маротиба амали мазкурро иҷро мекунад. шумораи ададҳо ба 9 расид. дӯстони азиз, кишвар Донаёршоев амали мазкурро 9 маротиба иҷро намуд ва ҳамин дар ин шарт орзуи Саъдулло ғолиб омад. дар шарти ҳалкунанда ҳам аҳмад мавлонзода бартариро аз даст надод. ҷамшед саидов бо 43 хол мақоми дуюмро касб кард. орзу дар шарти ниҳоӣ низ хубтар баромад карда лоқи мақоми сеюм шуд. шукрулло дар ҷои чорум, ҳамза дар зинаи панҷум, баъдан кишвар мавқеъ гирифт. дӯстони азиз, пас аз иҷрои шартҳои барномаи матин ғолиб ва ҷоизадорон муайян гардиданд. ҳамин тавр зинаи сеюми барномаи матин насиби орзуи Саъдулло гардид. аҳсан мегӯем. барои гирифтани ҷои якум кӯшиш кардам, аммо насибам нашуд. ҷои сеюм насиби ман шуд. ман аз ин қаноатманд ҳастам ва кӯшиш мекунам дар барномаҳои дигар ҷои аввалро гирам. дар оянда мехоҳам дар қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон хизмат кунам. дӯстони азиз, мақоми дуюм насиби Ҷамшед Саидов гардид. аҳсан мегӯем ба Ҷамшед Саидов, ки тавонист ки дар барномаи имрӯза ҷои дуюмро ба даст биёрад. аҳсан мегӯем. дар барномаи матин иштирок кардам, ҷои дуюмро гирифтам. ин ба ман натиҷаи хуб аст. хизмат ба ҳар як ҷавон шараф аст. дӯстони азиз, тибқи натиҷагирии ҳайати ҳакамон, қаҳрамони барномаи имрӯзаи матин аҳмад мавлонзода гардид. аҳсан мегӯем ба аҳмад мавлонзода, ки тавонист ки дар барномаи имрӯзаи матин унвони қаҳрамониро ба даст биёрад. офарин мегӯем ба аҳмад мавлонзода. ман дар ин барнома ҷои якумро гирифтам ва аз ин умед доштам. мақсад дорам ки ба ватани худ собиқона хизмат кунам. дӯстони азиз, ҷиҳати иштироки фаъолона дар барномаи матин аз ҷониби ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиаи шаҳри Душанбе ба дигар иштирокчиён ифтихорномаҳо супорида мешавад. ифтихорнома ба кишвар Донаёршоев супорида мешавад. ифтихорнома дигар бошад ба Ҳамза Саидҳасанов супорида мешавад. ва ифтихорномаи навбатӣ ба Шукрулло Маҳмадҷонов супорида мешавад. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи матин ки бо дастгирии ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиаи шаҳри Душанбе бо донишҷӯёни коллеҷи техникии технологӣ назди ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон манзури шумо гардид. бовари комил дорем ки барномаи имрӯзаи матин ба шумо низ писанд омад. хайр, то барномаи оянда.